Москав оғози парвозҳо ба душанбе аз моҳи октябрро баррасӣ дорад. Москав масъалаи оғози парвозҳо бо пойтахтҳои кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақилиро баррасӣ дорад, хабар медиҳад Интерфакс аз қавли манобеи огоҳаш. дар назар аст ки парвозҳо моҳи октябр аз сар гирифта шаванд. дар навбати аввал низоми оғози парвозҳо дар моҳи октябр бо пойтахтҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мавриди баррасӣ қарор дорад. феълан сухан дар бораи оғози парвозҳо ба Нурсултон, Тошканд, Баку, Ереван, Душанбе ва ғайра меравад, изҳор дошт манбаъ. мусоҳиби хабаргузорӣ таъкид намудааст ки санаи дақиқи оғози парвозҳо ҳанӯз муайян нашудааст. қаблан мақомоти Тоҷикистон омодагиашонро барои оғози парвозҳо ба шаҳрҳои Русия бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баён доштанд, аммо Русия ҳанӯз тасмими ниҳоӣ барои оғози парвозҳоро эълон накардааст.